хона бо таъмири нав таъмин аст ва аз трезааш рӯи калонро дида мешавад. ассалому алайкум. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар шаҳри Ҳисор ҷойгир мебошад. Аз ин тараф роҳ ба сӯи шаҳри Душанбе, аз ин тараф вокзал, маркази шаҳр ва хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри баъд гап мезанем, рафтем. Марҳамат, худи бино доми Ҳоҷи Валеш, доми 10 ошшонага. Подъезди бино дӯстони азиз, бино лифт дорад, кор мекунад. Марҳамат, худи хонаи фурӯшӣ. Дар инҷо даромадгоҳи хона, якум ҳуҷра, ошхона дуюм ҳуҷра ва ин бошад ҳоҷатхонаву ҳаммом. Аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем. Якхонага духонага кардагиан бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар 6 ошшонаи бинои новостройка. Худи бино аз 10 ошшона иборат мебошад. Хона бо таъмири нав ва замонавӣ таъмин аст. Баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндаи кардагӣ нест. Хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. Чизеро ки дар навор мебинед, ҳамааш меистад. Дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир мебошад. Маркази шаҳри Ҳисор, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш қарор дорад. нархаш 450 000 сомонӣ. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. боз хотиррасон мекунем ки дар бино отопление ҳаст ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 455 15 дар ватсап ё инки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.